Салом алейкум, ака. Алейкум салом. Ака, и бисёрш молои хориҷиан ё ҳамиҷагиан? Бисёрш ватаният ва ҳастае ҳасти чор намудаш хориҷи, ака. Баъд ами мисол сево арзон буд, қимат буд. Фарқ надорад. Клубник чанде, апа? Клубник 8 сом. Клуб 10 сомона кило, акаҷон. Нео чандиян? Олича гилос 13 сом. Салом алейкум. Алейкум. Ака, помидор чандия? Помидор 14. 14 сом. Баъд мисол бисёр Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту. Бародарони азиз, хуш омадед ба канали Таҷи хариду фурӯш. Дар видеои имрӯза нархҳои себ, помидор, бодринг, нок, гулкарам ва ғайраҳо ҳаст. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед ва дастгирии худро фаромӯш накунед. Дар видео лайк монед ва видеоро поделиться кунед. Иншааллоҳ ҳамин шумо дастгирӣ кунед, бародарои азиз, моро иншааллоҳ пешкаши шумо любой, шумо любой чиз шумо бихоҳед, мо ҳамин чиза ба навор мегирем, пешкаши шумо мекунем. Ва як канали бародар ма тавсия метавонем, ссылка ш дар описание ва дар комментарий ҳаст. Бидрои ӯ бародарам дастгирӣ кунем, ӯ бародарам ҳамин чизҳоро мепартояд. Иншааллоҳ пушаймон намешавед. Ҳатман видеоро то охир тамошо кунед. Худованд нигаҳбонту бошад. Салом алейкум, ака. Алейкум салом. Ака, и бисёрш молои хориҷиан ё ҳамиҷагиан? Бисёрш ватаният ва ҳастае ҳасти чор намудаш хориҷи, ака. Баъд ами мисол севои худмону ай хориҷа чандиян ами нархоша мегуфтем? Сево ду намудаш Туркия, апельсин Египт ҳаст, ака, ва киви Эрону Аргентина ҳаст, анорам Перуа, ананасаш боша, ананас Коста-Рика. Дигар намуд севои зарду, сирх, нок, хеле чо се чор намуд сево ҳама шумо местнем. И киви чанда, ака? И киви Аргентина, ака, килош 45 сомона, эронаш 35 сомон. Хориҷа, я? О, хориҷа. Баъд севои зард чандиян, ака? Севои зард 25 сомон, 20 сомон, ака. И ангури куҷо, ака? И ангури Перу, и ангури Чили, Чили. 40 сомона? Не, ангури Чили, давлати Чили, килош 55 сомона. Сев ягон намуд хориҷа нест, ҳамаш ай химона ба фикрма? Сево қариб ҳамаш местниям, ду намудаш Туркия, ака. Зарду оно сабз. О, сабзулава? О, сабзулава. Ин нок чанда? Ин нок Аргентина, килош 30 сомона. Арзон буд, қимат буд. Фарқ надорад. Клубник чанда, апа? Клубник 8 сом. Клубник куҷо боша, апа? Клубник Қурғонтеппа. Помидор чанде, апа? Помидор 16 сом. Ба ягон чи арзоншавӣ дора ба помидор, апа? Бисёр бигирем мисол. Болгар чанде, апа? Болгар 25 сом. Ба ӯ ягон чи арзонӣ дора? 20. 20 мешава? И капуст чанда? Капуст 5 сом донаш, 4 сом донаш. Салом алейкум. Алейкум. Ака, помидор чандия? Помидор 14. 14 сом. Баъд мисол бисёр бигирӣ чӣ? Бисёр бигирӣ 13. 13 мешава? То ай чанд кило боло бигирӣ 13 мешава? Ай 3 кило. Ай 3 кило боло 13 мешава. Гелос чанда? Гелос 25. 25 сом. Баъд ура бисёр бигирӣ чӣ? 20. 20 мешава. Болгар чанда? Болгар 25. 25 сом. Ба ура ҳам нархи ахирша ё ягон чи арзон мешава? 23 мешава. Болгар ич лаблабу чанда? Редиска. Э, редиска? Мехоҳам лаблабу. Чанда? 4 сом. Бодринг чанда? 5. Бай бодринг ай 5 бо ягон суси дора филм. Ин бодринг куҷо боша, ба? Бодринг ғайра. Ин лимонто чандиян? Лимон 35. Салом алейкум, ака. Ва алейкум ассалом. Ин ғулинг пулинг чандиян, ака? Ғулинг фасонам 10 сомона кило, акаҷон. Нео чандиян? Олича гилос 13 сомон. Иш олича иш гелоса? 13 сомон. 13 сомон. Бай чеснок чанд шуд, ака? Чеснок 4 10 сом, 5 10 сом. Испан чанда? Испан 7 сомон. Гулкарам чи? Чеснок 4 10 сом. Гулкарам чи, ака? Гулкарам 2,5 сом. Ба сипан бисёр гирам қа ё